در شهر دوشنبه با تشبث جمعیت سهامی کشاده کامرسبانک تاجیکستان و مؤسسه دولتی دانشکده تحصیلات بعدی دیپلمی کارمندان ساحه تندرستی جمهوری تاجیکستان مرکز مشورتی اوید به پیشگیری از سرایت کرونا ویروس به فعالیت شروع نمود. با مقصد رسانیدن کمک‌های مشورتی به شهروندان 30 نفر متخصص صاحب کسب ساحه طب به کار جلب شده، فعالیت در 3 بسته کاری به راه مانده شده است. Колл-центр работает в режиме 24/7 с обеспечением всей нужной инфраструктуры и оборудования, в котором свыше 30 специалистов сферы здравоохранения, и это только в одну смену, будут оказывать населению квалифицированную помощь в виде консультаций по вопросам профилактики, симптомов вируса, его лечения и в целом предоставлять необходимую информацию, а также оказываем психологическую помощь, так как везде идет нагнетение со стороны СМИ, как знакомых, подруг и родственников. мавриди зикр аст ки маркази машваратӣ оид ба пешгирӣ аз сирояти коронавирус ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба пайдо намудани роҳу василаҳои пешгирии бемориҳои сироятӣ фаъолият менамояд. аз рафти фаъолияти кормандон мушоҳида шуд ки шумораи зангҳои телефонии сокинон аз ҳама минтақаҳои тоҷикистон хеле зиёд буда, ҳар як муроҷиати шаҳрванд дар алоҳидагӣ мавриди баррасии мутахассисон қарор гирифта тавсияҳо пешниҳод мегарданд. салом, маркази машваратӣ гӯш мекунам. салому алейкум асаҷон. ва алейкум салом. асаҷон, ма арзамон тарафҳои аш. хоҳ, гӯш мекунам. чӣ шикоят доред? камакак саҳам даркас бо дусе рӯз буд. Онаба. баъд хоҳарчамон камакак температураш ҳаст. ҳамин тавр табибон ба суолҳои пешниҳодшудаи марбут ба бемориҳои илтиҳоби шуш ва COVID-19 посухҳои мушаххас мегӯянд. маркази машваратӣ оид ба пешгирӣ аз коронавирус таъсис ёфта имрӯз аз ҳисоби мутахассисони касбии соҳаи тиб таъмин мебошад. шаҳрвандон имкон доранд тавассути рақами кӯтоҳи 311 тавассути телефонҳои мобилӣ ба ин марказ ба тариқи ройгон занг зада саволҳои худро пешниҳод кунанд. шаҳрвандон имкон доранд тӯли 24 соат тавассути рақами кӯтоҳи 311 тамос гиранд ва барои ҳалли мушкилоташон вобаста ба пешгирии бемориҳо аз кормандон маслиҳатҳои муфид гиранд. ин марказ дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол аст ва тавассути вайбер имкони пешниҳоди саволу дархостҳо мавҷуд аст. ҳама табибоне ки дар ин ҷо фаъолият мекунанд аз давраҳои омӯзишии махсус оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ гузаштанд. маркази машваратӣ бо мақсади расонидани кӯмаки тиббию пешгирӣ таъсис дода шуда ба шаҳрвандони ҷумҳурӣ оиди роҳҳои пешгирӣ ва ташхис, усулҳои табобат, тавсияҳои заруриро пешниҳод менамояд. дар баробари фароҳам овардани имконоти техникӣ ҳамзамон дар маркази машваратӣ оид ба пешгирӣ аз сирояти коронавирус ошхона фаъолият менамояд ки кормандон бо хӯроки гарм таъминанд. бояд гуфт ки ҷамъияти саҳомии кушодаи коммерсбонки тоҷикистон дар робита ба паёмадҳои тиббию иҷтимоии бемории COVID-19 ҷиҳати дастгирии шаҳрвандон иқдомҳои навро рӯйдаст гирифтааст. яке аз ин тадбирҳо додани қарз бо фоизҳои паст ва ҳатто дар муҳлати 3 моҳи аввал бефоиз мебошад. коммерсбанки тоҷикистон баҳри иҷрои тамоми он дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон оиди дар ҳамин давраи мушкил беҳтар намудани хизматрасониҳои бонкӣ, ёрӣ расонидан ва имтиёзҳо додан ба шаҳрвандои кишвар қиссаи сазовори худро метавонад ки гузорад. мо барои хонаводаҳои шаҳрвандои кишварамон ки берун аз кишвар фаъолият карда, фаъолият меҳнатӣ карда истоданд, барои онҳо пешбинӣ намудаем қарз то 3000 сомонӣ ба муҳлати 12 моҳ бо 13% солона ки фоизаш беҳад имтиёзнок мебошад. дар баробари ин мо пешбинӣ намудаем ки агар ки ҳамин қарз гирифта шавад, дар муддати 3 моҳи аввал шаҳрвандони мо фоиз намеспоранд. агар ки дар ҳамин муддат маблағ пардохт карда шавад, ягон фоиз аз онҳо ситоида намешавад. инчунин барои он тамоми мизоҷонамон ки аз бонки мо қарз гирифтаанд низ баъзе имтиёзҳо пешбинӣ гардидаанд. яъне мо дар вақти ҳозир дида истодаем ки бисёр ҷойҳои ҷамъиятӣ баста шуда истоданд ки таъсири ҳамин вирус ба иқтисодиёти кишвар камтар шавад. аз ҳамин лиҳоз мо дар вақти ҳозир
ҳаракат карда истем ки ба онҳо ёрӣ расонем ба ҳамон мизоҷон. Инчунин кормандоне ки дар вақти ҳозир дар хонаҳо як муддати муайян дар истироҳати бемоз ҳастанд, яъне рухсатии бемоз ҳастанд, барои онҳо низ яъне мо метавонем ки маблағи қарзи асосияшонро ба муддати 6 моҳ муҳлати пардохташа дароз кунем ва инчунин худи қарзро муҳлати 6 моҳ дароз кунем. Яъне мо ба онҳо як ёрии амалии худро расонда истодаем ки муддати 1 сол қарзи ҳамонҳо бақӣ пардохта мешавад. Мехоҳам муроҷиат намоям ба тамоми он роҳбарҳои муассисаи корхонаҳо, соҳибкорони ватанӣ ки дар ҳамин давра ки мо бояд ки аз як гиребон сар барорем, мо бояд ҳаракат кунем ки нархҳо баланд нараванд, мо бояд ҳаракат кунем ки он чизе ки аз дастам мебиёяд ҳиссаи худро ба мардум расонем, ба ҳамон табақаҳои осебпазир аҳолии кишвар ки ба ҳамин ниёз доранд, ба онҳо ёрии амалии худро расонида тавонем. табибон ба такрор таъкид менамоянд ки роҳи ягонаи наҷот аз бемориҳои сироятии мавсимӣ ҷиддӣ риоя намудани қоидаҳои беҳдоштӣ ва бидуни зарурат нарафтан ба кӯчаву ҷойҳои серодам мебошад.